از این بعد ما جالبترین بحث هایمان را که در برنامه منبر رادیوی امروز می شود در اینجا خواهیم گذاشت. بیاید به طرز دیگر به شما فهمانم. توجه، کانالی باتل تنها برای ریپ سرایان نیست. майдони батл ба барномаҳои таҳлилии радиои имрӯз низ минбар медиҳад. ё ҳамин чиз маслиҳат мекунанд вақте ки ай ҳукумати шаҳри ки прокуратура бояд рейди сахт мекунанд бо мисол якта дута шамахкан баъд мегӯянд ки мурда феъла дар кора бояд болода отчет според бо мебиён ҳамин нигоҳ мекунанд ягон камбағал баъд ҳавай прицел да мегиранд хунеҳои чапа мекунанд. баҳсу баррасиҳо аз мушкилоти раият. зимистон омаде сабу дар тади раҳ монда будам ман гуфтам ман ҷое надорам то ҳада гуфт вокунишу бархӯрдҳо ба мавзӯъҳои мухталиф. дар натиҷаи гузарондани аттестатсия ба 10 муфаттиш муҳлат додем. муҳлати 6 моҳа ислоҳ шудан. агар ислоҳ шаванд мешаванд, нашаванд мо аз мақомот хориҷ мекунем. ошкор намудани ҳолатҳои ноадолатӣ. ин ҳама аз барномаи минбари радиои имрӯз. ҳар ҳафта мо қисматҳои асосии баҳсҳои барномаи минбарро дар канали майдони батл мегузорем. бо мо будандро фаромӯш накунед.